сайри олам, нигоҳе ба мавзӯъҳои таърихии ҷаҳон. сайри олам, назаре ба фарҳанг, тамаддун ва маданияти волои инсоният. сайри олам, тамошои манзараҳои дилфиреби сайёра. сайри олам, нигоҳе ба табиати афсункору мавзеъҳои ғайриоддӣ. сайри олам, муҳаббат, самимият ва дӯстиву рафоқат. сайри олам, назаре ба умқи таърихи башарият. ин ҳамаро дар барномаи сайри олам бо меҳрона разоқзода аз радиои Тоҷикистон пазиро бошед. салому дуруд шунавандагони гиромӣ, барномаи навбатии сайри олам аст аз мавҷи радиои Тоҷикистон пешниҳоди шумо. дар ин саҳифаи барнома мо таи чанд дақиқа ба олами фарҳанг, таърих ва табиати беинтиҳои як сарзамини афсонавии дигар ворид хоҳем гашт. яке аз рамзҳои асосии ин кишвар футбол аст ва дар ҷаҳон бо футболбозони машҳури худ монанди Диего Марадона ва Леонел Месси шӯҳрат дорад. инчунин ин кишварро бо танго, рақс ва мусиқии шӯрангези он низ мешиносанд. бале, сухан дар бораи яке аз кишварҳои пурҷозибатарини Амрикои Ҷанубӣ Аргентина меравад. ҳудуди Аргентинаро кӯҳҳои Анд, пӯлҳо, пиряхҳо ва даштҳо дар бар мегиранд. пойтахти мамлакат шаҳри калони сермиллати Буэнос-Айрес аст. дар маркази он майдони Плаза де Майо бо биноҳои боҳашамати асри 19 ҷойгир мебошад. масоҳати Аргентина 2,780,400 километри квадратӣ буда онро дуюмин кишвари калонтарин дар Амрикои Ҷанубӣ пас аз Бразилия, чаҳорумин кишвари калонтарин дар Амрико ва ҳаштумин ҷумҳурии калонтарин дар ҷаҳон месозад. аҳолияш тақрибан 46,84749 нафар буда зичии аҳолӣ дар 1 километри мураббаъ 16,9 нафарро ташкил медиҳад. ин давлат дар ғарб бо Чили, дар шимол бо Боливия ва Парагвай, дар шимолу шарқ бо Бразилия ва Уругвай ҳамсарҳад аст. кишвари зебои Аргентина яке аз серсайёҳтарин кишварҳо дар Амрикои Ҷанубӣ аст ки ҳамасола шумораи зиёди сайёҳон аз он дидан менамоянд. пас биёед бо ҳам дар бораи ин кишвари дилрабо дар бахши аввали барнома ҷолибтарин маълумотҳоро мешунавем ва бо урфу одату расму оинҳои мардуми Аргентина ошно мешавем. бахши маълумоти аҷиб. дар Аргентина аввалин филми аниматсионӣ дар ҷаҳон ба навор гирифта шудааст. ҳарчанд дар саросари ҷаҳон бовар доранд ки аввалин филми аниматсионӣ аз ҷониби Олт Дизнес офарида шудааст, аммо ин дуруст нест. Аргентина аввалин кишваре буд ки филми аниматсиониро тавлид кардааст. он Апостол ном дошт ва соли 1917 ба намоиш гузошта шуд. Аргентина макони калонтарини колонияи пингвинҳо дар ҷаҳон аст. ҳар сол беш аз 1 миллион пингвинҳоро ба Пунта-Томбо дар соҳили Аргентина барои парвариш меоранд ки онро як макони истисноӣ барои тамошои пингвинҳо месозад. Аргентина аввалин кишваре дар ҷаҳон буд ки изи ангуштро ҳамчун усули мушаххаси овоздиҳӣ истифода кард. ин равиши навоварона дар охири асри 19 барои пешгирии тақаллуби овоздиҳандагон ҷорӣ карда шуд. номи кишвари Аргентина аз калимаи лотинии аргентум гирифта шуда маънои нуқраро дорад. аввалин сокинони аврупоӣ гумон мекарданд ки Аргентина аз нуқра бой аст, аммо ин овоза тасдиқ нашуд. бахши сайре дар сайёраи Замин. шаршараи Игуасу. ин шаршараи азим ки ҳамчун сомонаи мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО ҳифз шудааст, бешубҳа яке аз ҷойҳои ҷолибтарин дар Амрикои Ҷанубӣ мебошад. он дар руди Игуасу дар марзи ду кишвар Аргентина ва Бразилия ҷойгир аст.
номи шаршара аз забони маҳаллии гуаранӣ омадааст ва маънояш оби бузург мебошад. шаршараи игуасу зиёда аз 270 шаршараи хурдтарро дар бар мегирад ки дар якҷоягӣ манзараи бениҳоят таъсирбахшро эҷод мекунад. баландии ин шаршараҳо аз 60 то 82 метрро ташкил медиҳад. паҳноии шаршараи игуасу 2,7 километр мебошад. он дар яке аз боғҳои миллии ҳам Аргентина ва ҳам Бразилия ҷойгир аст ва ин боғҳо барои ҳифзи табиати зебо ва экосистемаи маҳаллӣ аҳамияти бузург доранд. шаршараи игуасу соли 1984 ба феҳристи мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО дохил шуда ҳамчун шаршараи таъсирбахштарин дар ҷаҳон эътироф шудааст. табиати атрофи шаршараҳо низ ба олами набототу ҳайвонот ғанӣ аст. дар ҷангалҳои боғи миллии игуасу зиёда аз 2000 намуди растаниҳо, 70 намуди ҳайвоноти ширхӯр, 400 намуди парранда ва 40 намуди хазандагон мавҷуд аст. шаршараи игуасу имрӯз дар қатори ду шаршараи бошукӯҳи ҷаҳон Ниагара ва Виктория азимтарин ва зеботарин шаршара шуморида мешавад. пиряхи Перито Морено. Перито Морено яке аз бузургтарин ва маъруфтарин пиряхҳои ҷаҳон аст, ки дар Патагонияи Аргентина ҷойгир аст. ин пирях дар боғи миллии Лос Гласиарес дар қисми ҷанубу ғарбии музофоти Санта-Крус ҷойгир аст ва яке аз муҳимтарин маконҳои сайёҳии Аргентина ба шумор меравад. пиряхи Перито Морено тақрибан 250 километри мураббаъ масоҳат дорад ва дарозии он тақрибан 30 километр аст. баландии деворҳои яхи пирях аз 60 то 70 метр аз сатҳи кӯли Арентино ки дар поён ҷойгир аст мерасад. яке аз хусусиятҳои фарқкунандаи Перито Морено он аст ки ҳарчанд бисёр пиряхҳо дар ҷаҳон бар асари гармшавии глобалӣ хурд мешаванд, аммо Перито Морено ҳамоно фаъол аст ва мунтазам васеъ мешавад. яке аз манзараҳои аз ҳама ҷолиби пирях ин ҳодисаи шикастани пораҳои он мебошад. ин раванд вақте рӯй медиҳад ки ях бо шиддати баланд шикаста ва пораҳои азими он ба кӯл меафтад. ҳолати мазкур ҳар чанд сол як бор иттифоқ меафтад ва сайёҳонро аз тамоми ҷаҳон барои тамошои ин ҳодисаи нодир мекашонад. Перито Морено бо номи Франсиско Морено тадқиқотгари аргентинӣ номгузорӣ шудааст. Морено нафарест ки дар кашфи Патагония нақши муҳим бозида ба ҳифзи ин минтақа саҳм гузоштааст. театри Колон дар Буэнос Айрес дар баробари театрҳои Гарниер дар Париж, Ла Скала дар Милан ва Ковент Гарден дар Лондон яке аз маъруфтарин ва аҷибтарин театрҳои опера дар ҷаҳон аст. дар солҳои 1850 дар Аргентина шавқу ҳавас ба санъати опера ба таври ғайримуқаррарӣ афзуду қарор доданд ки театри Колоне созанд ва соли 1857 бо спектакли Травиатаи Верди театри Колонро кушоданд. ин театр метавонист дар як вақт 2500 тамошобинро ҷой кунад ва ҳатто як галереяи махсус барои бонувон ҳам дошт. соли 1888 тасмим гирифта шуд то театри Колонро муосиртар ва замонавӣ созанд. таҳризии театри нав ба меъморони итолиявӣ Франческо Тамбурини ва Виторио Меан гузошта шуд, аммо сохтмон тақрибан 20 сол кашол ёфт, зеро ҳам меъморон ва ҳам соҳибкор Аҷело Феррари ки лоиҳаро маблағгузорӣ мекард фавтиданд. ҳамин тавр меъмори дигар Жюл Дорман бинои театрро аз нав барқарор кард ва 25 майи соли 1908 Колон дарҳои худро ба намоиши операи Аида боз кард ва театр бо шарафи Христофор Колумб номгузорӣ шуд. таҷдиди охирони театри Колон соли 2006 сурат гирифт ва боз кор ба таъхир афтод. дар натиҷа театри таъмиршуда соли 2010 дар рӯзи 200-солагии давлатдории Аргентина кушода шуд. яке аз хусусиятҳои барҷастаи театри Колон акустикаи олии он мебошад ки онро дар қатори беҳтарин театрҳои операи ҷаҳон мегузорад. театри Колон имконияти шунидани овоз ва садои оркестрро дар ҳолати олии техникӣ фароҳам меорад ки ин барои ҳунармандон ва шунавандагон таҷрибаи беназир мебахшад. имрӯз Колон яке аз беҳтарин рамзҳои ҳунарии Аргентина ва ҷозибаи асосии сайёҳии шаҳри Буэнос Айрес ба шумор меравад.
сомеони гиромӣ, ин буд барномаи сайри олам аз мавзеъҳои дилфиреби кишвари Аргентина. дар банду басти барнома саҳм доштем. ман муҳаррир ва ровӣ Меҳрона Разозода, коргардон Муҳаммад Мирзоев. То инъикоси зебоиҳои як кишвари дигар, хайр.